اصلا در همین سین و سال و در همین روز گویم اگر مثلا فقط از آفریدگار من شخصا باید سپاس گویم که من به همین سال و به همین روز رسوند. به همین سال و به همین روز رسوند، زیرا من بیماری ها و دردهای زیاد کشیدم و عملیات جراحی های زیاد دارم از سر گذراندم. دیگر اینکه در این زندگی من با بسیار انسان های شریف و معتبر هم در داخل جمهوری هم بیرون از جمهوری این هم با عنایت خداوند گویم اگر شناس شدم، مشرف شدم. از اونا بسیار چیزا رو آموختم، هم نشینی با مردمان بسیار صاحب نام و فضل و معرفت. خودی این یک چیز دیگر. دوم سپاسگزاری من است که ما مثال در دو دوره زندگی کردیم، دو عصر، عصر 20 نصف عمر ما اگر رفته باشد نصف دیگرش این طرف. нависандаи маъруф ва яке аз меросбарони Садриддин Айнӣ, барандаи ҷоизаи ба номи Абу Абдулло Рудакӣ. Абдулҳамид Самад 75 солагии худро ҷашн мегирад. Вай 5 августи соли 1947 дар рӯстои шикоргаҳи ноҳияи Ховалинг таваллуд шуда, то замони донишҷӯ шуданаш дар деҳ зистааст. Дар адабиёти муосири тоҷик Абдулҳамид Самадро ҳамчун намояндаи барҷастаи насри деҳотӣ мешиносанд. худи адиб мегӯяд мавзӯъҳояшро ба ину он ҷудо намекунад. қариб ҳамаи нависандаҳои ҳами тоҷик ки бештарш аз деҳот омагиян охир дар як марҳилаи эҷодишон оно ягона инсони шинохтагишон ҳамун муҳити кӯдакиву навразишон ки дар деҳот буд ва истиснои он нависандаҳои мо ки аз шаҳрҳои қадимаи мо омаданд. пас ки аз Самарқанд омадан, аз Бухоро омадан. мо аз соли 65 дар Душанбе ҳастам. از سال 65 که آمدیم داخل شدیم خواندیم شهر هم میدونیم، نه که ما مثلا درباره صنف کارگر همون سالا میگفتن که صنف کارگر قهرمان، صنف کارگر آفریدن در کار هم ترسونزاده تاکید میکنن دیگر و دیگرها، برای اینکه برای وی آفریدن ابراز صنف کارگر وی دانستن در کار و داخلش در درمان در کار بود. این خیلی هوایی و از روی شابلون نمیشود که از روی چارچوبه مثلا و آفرید. عبدالحمید صمد از زندگی راضی است، زیرا با گفته‌اش تا این دم به هدف‌های ایجادیش رسیده است. در دوامی بیش از 50 سال فعالیت ایجادیش وی ده‌ها قصه، حکایه و رمان نوشته است. ба мисли баъд аз сари падар, парончакҳо, пиёлаи шикаста, аспи бобом, майдон, акай ошиқ, талош, чароғи дил, гардиши девбод. мунаққидон бовар доранд ки ин адиб дар инкишофи насри нимаи асри 20 тоҷик ва аввали асри 21 нақши барҷаста дорад. абдураҳмон абдуманонов адабиётшиноси тоҷик мегӯяд абдулҳамид самад аз мактаби фазлиддин муҳаммадиев гузашта дар жанрҳои ҳикояву қисса аз ҷиҳати услуб ва интихоби мавзӯъ ва сабки нигориш ба устод муҳаммадиев бисёр ҳам эҷодкорона пайравӣ кардааст. офаридани характер, забони асар, интихоби ҷузъиёт, деталҳо мегӯем, равиши хати сужаи асар, ҳама ин чизҳо як низом ва тартиби бисёр хубе дорад ки мо дар ҳикояҳои муаллим Муҳаммадиев ва устод улуғзода мушоҳида мекунем. Абдулҳамид аз ҳамин мактаб сабақ омӯхтааст ва имрӯз ба дараҷаи устоди ҳикоя ва устоди қисса дар насри мо расидааст. абдураҳмон абдуманонов ки бештари қиссаву ҳикояҳои самадро ба забони русӣ тарҷума кардааст,
замони шиносоияш бо Абдулҳамид Самадро чунин ёдоварӣ мекунад. ошноии ману Абдулҳамид аз тарҷумаи қиссаи Абдулҳамид баъд аз сари падар ба забони русӣ оғоз шуд. соли 1979 навиштаҳои Абдулҳамидро хонда будам. дар Садои Шарқ чоп мешуд, дар рӯзномаҳо чоп мешуданд, вале бо ҳам во нахӯрда будем ки як рӯз як нафаре омад, зардинаранг, бисёр хушмуомила ва хоҳиш кард ки ҳамин қиссаи баъд аз сари падарро ба забони русӣ тарҷумаи таҳту лафз кунем. ҳамкоронаш мегӯянд ки қаҳрамонҳои офаридаи Абдулҳамид Самад шабеҳи рафтору кирдори худи адиб аст. шахсиятҳои адабии мусбатеро ки дар осорашон таҷассум мекунанд, фикр мекунам ки дар рафтори худ, дар зиндагии худ, дар муоширати худ ҳамеша тимсол ва таҷассуми ҳамон қаҳрамонон ҳастанд. ҳам аз назари тавозу, ҳам аз назари хайрхоҳӣ фурӯтанӣ, ҳам аз назари ҷаҳонбинии пурвусъате ки эшон мулоҳиза мекунанд доранд, аз ҳар назаре. солҳои ахир Абдулҳамид Самад романи дуҷилдаи Гардиши Девбодро нашр кард, ки дар миёни ҷомеаи тоҷик вокунишҳои мухталиферо дар пай дошт. ҳадафи ман ин аст ки чаро миллати мо дар як аср, фарз кунем дар як асри 20 3-4 бор ҳамин хел ба Гардиши Девбод дучор омад. барои чӣ дучор омад, лекин хулоса набровард, ибрат нагирифт. Шумо бинед солҳои инқилоби аввали октябр сурх аст, русаги омад, ҳамин чиз буд, ҳамин куштор буд, ҳамин ин буд. омад солҳои 37 инқадар ин бадарға кардан, инқадар сибир фиристодан ин шуд. аз ин омад хай ҷанг ногузир. масалан ин бачае ки дар ким куҷои аст, аз куҷо медонад ҷанг дар куҷо асту, олмонӣ чи аст, вай ногузир рафт унҷа. мегӯянд ки қариб 300,000 150 ким чӣ қадар мебуд. ҳама ин гузашт, омад баъд ин қа фалокатҳо гузашт. ин давраи хрушёвӣ гуруснагӣ омад. бинед гуруснагӣ мо будем уна барои 2 киловатт шаб то рӯза навбат меистодем. вай буд ҳама ҳамин омада дар солҳои 90 мо ба фалокати бисёр даҳшатноктарин гирифтор шудем. ҳамқаламон ва мунтақидон дар бораи ин роман назарҳои гуногун доранд. ин асари давраи охири ҳаёт зиндагии устод ҳастанд. умрашон 1000 бод. Гардиши Девбодро навиштанд ва баъд эълон карданд ки ман дигар роман наменависам дигар, чунки имкону чунки тавоноиам чи ҳис мекунам ки дигар навишта наметавонам ва кофист, ман дигар роман наменависам. яъне ман баъди ин суханони устод Абдулҳамид Самад чунин хулоса ҳосил мешавад ки устод дар навиштани ҳамин роман хеле азият ёки машаққати адабӣ кашидааст. қиссаи ки ҳамин роман аст, ин романи Гардиши Девбод як дар фазои адабии ҳамин умуман дар адабиёти муосири мо гӯем агар як гардиши куллиеро ба вуҷуд овард. фаро гирифтани 3 давраи мураккаби гардишҳои азим дар таърихи мардуми тоҷик кори сода нест. Абдулҳамид Самад ин корро хос ба гардан гирад ва хеле ҳам ҳунармандона аз уҳдааш баромадааст. мо
سیما چهره های آدمانی بردبار، آدمانی که در سختی ها استوار هستند، آدمانی که همدیگر را دستگیری میکنند، دست یتیم را میگیرند، بد را بد میگویند، نیک را نیک میگویند، بد را قبول دارند، ناکس را از بینشان میرانند. با یک موضوع داغی زمان ما با موضوع جنگ شهروندی بخشیده شده است، لیکن در همین رمان هم در مرکز دقت عبدالحمید همیشه انسان ها هستند، تقدیر انسان ها، قسمت انسان ها، معنویات انسان ها، مناسبت انسان ها به همدیگر، مناسبت انسان ها به جامعه، به مردم، به وطن، به تقدیر وطن و غیره و هکذا. اینها موضوع اساسی هستند. واقعه ها به همین جهت های انسانیت تابع شدند. абдулҳамид самад бар ин аст ки вазифаи адиб тарбияи инсон аст, аммо аз он нигарон аст ки насли ҷавон асарҳои арзишмандро намехонанд ва талошҳои ҷиддӣ надоранд. адиб полис нест, ин салоҳията надорад. адиб вазифааш ҳушдор додан аст ба воситаи асари бадеӣ, адабиёт, асари асили адабиёт. чуноне ки устодаини моя ҳушдор дод, чуноне ки улуғзода ба воситаи асарҳои таърихиш, домло икромӣ, маълим турсунзодаву миршакару масалан як дунё нависандаҳои дигари мо, хуби мо, ки ин ҳушдор додан ки ҳамишел аст, роҳи зиндагӣ ҳамин аст. мисол мо мегӯем ки расму омулу таомулҳои қадимаро риоя кун. ӯ барои вая риоя кардан бояд аввал донист ва эҳтиромшо бояд донист. бо вуҷуди ба синни 75-солагӣ расидан, абдулҳамид самад пурэнержӣ аст ва ҳанӯз навиштанро канор нагузоштааст. худованд агар ки ҷон додааст, ҳамаш дасти ҳамун даст. одама намедонем ки фарду чӣ мешавад. ман аслан корома тақрибан ҳамаша кардам. тақрибан ҳозир ҳами чанд сол шуд такидани коғазҳову ин чизода машғул ҳастам. ин 30 дафтар аст. яъне ки он кори ки метарсидам ки мемураму таҳрири ҳамун дафтарҳоро дига ҳеҷ кас намекунад.